равшан ба мисли парвин. Парвин, парвин, дунё бо ҳам шавад рангин. Моем оянда сози ватан, ватан равшан ба мисли парвин. شود رنگین مویم موینده سازی وطن وطن روشن و مثل پروین. وطن جهان و جانی ما، وطن دل و زبانی ما، ترانه خوانی کشوره وطن ترانه خوانی ما. وطن جهان و جانی ما، وطن دل و زبانی ما، ترانه خوانی کشوره وطن ترانه خوانی ما. پروین، پروین، دنیا با هم شود رنگین مویم آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین. پروین، پروین، دنیا با هم شود رنگین مویم آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین.
бениҳоят муҳим барои дӯстдорони суруду мусиқӣ фаро расид. ҳамаи шуморо ба маросими ҷамъбастии шоу барномаи озмунии телевизионии ҷумҳуриявии Парвин ки ба санаи фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад, хушомадед мегӯем. барои оғози зебои чорабинии имрӯза ба оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ансамбли давлатии рақсии зебо изҳори сипос мекунем. бояд қайд кард ки роҳбари бадеии ансамбли давлатии рақсии зебо ҳунарпешаи халқи иттиҳоди шӯравӣ зебо аминзода мебошад. ба саҳна гузорандаи рақс мирзо Сатторов. дар чорабинии имрӯзаи мо ҷаннат ҳусейнзода лауреати озмунии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дирижорӣ мекунад. бояд қайд кард ки дар муддати 4 сол шоу барномаи озмунии Парвин истеъдодҳои навинро тарбия ва роҳнамоӣ намуд. қайд кардан ба маврид аст ки дастпарварони шоу барномаи озмунии Парвин дар оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ фаъолият мекунанд. воқеан ҳам мусиқӣ пайвандгар аст, пайвандгари истеъдодҳо, пайвандгари қалбҳо. ва маҳз мусиқӣ аст ки имрӯз наврасону ҷавонон аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ҷамъ шудаанд. сабаби имрӯз ба ҳам пайванд будани мо ва шумо бинандагони азизи телевизиони Баҳористон низ маҳз мусиқӣ мебошад. имрӯз дар ин саҳна танҳо беҳтаринҳо ҷамъ омадаанд то ин ки беҳтарин суруд беҳтарин рақс ва беҳтарин навозишҳоро пешкаши шумо гардонанд. бояд қайд кард ки дар мавсими имсолаи шоу барномаи озмунии Парвин зиёда аз 600 нафар кӯдакону наврасони боистеъдод ширкат варзиданд. даври интихобии лоиҳа дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар, Хорух, ноҳияҳои Рашту Айнӣ баргузор гардид. дар ҳар давр шартҳои озмун душвортар, рақибон пурқувваттар ва доварони лоиҳа серталабтар мешуданд. бо анҷом ёфтани 3 давр аз миёни 600 иштирокчӣ ҳамагӣ 34 нафари онҳо тавонистанд ба даври ниҳоии шоу барномаи озмунии Парвин роҳ ёбанд. ва инак имрӯз дар ин саҳна ғолибони шоу барномаи озмунии Парвин ҳунарнамоӣ намуда қадрдонӣ мешаванд. ҳоло бошад барои сухани ифтитоҳӣ ба саҳна ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа академик Абдуҷаббор Раҳмонзода ва ҳамзамон раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон академик Саид Нуриддин Саид даъват мешаванд. ҳозирини арҷуманд, ҳамаи шуморо ба муносибати ҷамъбасти шоу барномаи телевизионӣ ки бо ташаббуси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама сола доир мегардад, самимона табрик мегӯям. боиси ифтихор аст ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамосола дар кишвари азизамон чорабиниҳои зиёди фарҳангӣ, озмунҳо, фестивалҳо доир мекарданд ки ҳар кадоми он ба рушди санъат ва мусиқии кишвари азизамон мусоидат менамоянд ва хушбахтона чеҳраҳои нав аз миёни он касоне ки дар озмун иштирок мекунанд машҳури кишвар мегарданд. бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2016 ин озмуни ҷумҳуриявӣ ба телевизиони Баҳористон иҷозат дода шуд ва хушбахтона аз соли 2016 то ба имрӯз шабакаи телевизионии Баҳористон кӯшиш менамояд ки дар тамоми гӯшаву канорҳои мамлакатамон чеҳраҳои бисёр шинохтае ки мусиқӣ ва санъати миллии тоҷик ва санъати ҷаҳониро дӯст медоранд ҷамъ намояд ва
در آزمون فعالیت آنها را با تمام ساکنان کشور معرفی نماید و به مناسبت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان امسال نیز تلویزیون بهارستان و کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در گوشه و کنار کشورمان در شهرهای کلانترین این آزمون را دایر نمودند و خوشبختانه امروز این آزمون جنبست می‌گردد. باعث افتخار است که بعضی از شاگردانی که در این آزمون اشتراک کردند، بعضی اون هنرمندان و نوازندگان و سرایندگانی که در این آزمون اشتراک کردند، در آزمون جمهوریوی که به واسطه با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان تاجیکستان وطن عزیز من است دایر می‌گردید، در آن نیز اشتراک کردند و در این آزمون نیز این چهره ها موفقیت به دست آوردند. ما باوری کامل داریم که در ولایت ها، مرکز ولایت ها، شهر و ناحیه ها این آزمون جوانان نورسان بهترین را به خود جلب کرد و امروز نمونه بهترین جوانان با لیاقت و با استعداد در حضور ما و شما مهارت و استعداد خود را معرفی می نمایند. من با کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و شبکه تلویزیون بهارستان و همه کسانی که در این کار بسیار خوب و خیر حصه گذاشتند از نام حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به هر کدامشان اظهار تشکر میگویم. همچنین به همه داورانی که از اول تا آخر با تحمل کوشش کردند که از بین این غنچه های هنر و صنعت بهترین ها را انتخاب کنند و آنها نیز اظهار سپاس نموده و ایشان برای کار و موفقیت آرزو میکنم. این نورسان و جوانانی که امروز در حضور ما و شما برآمد میکنند و غالب آزمون میگردند، در آینده برای صنعت، موسیقی، فرهنگ ملت عزیزمان خدمت خواهند کرد. نام خود را با مهنت و زحمت خود به اهل جامعه معرفی خواهند نمود و در جامعه ما موقع پیدا خواهند نمود. به همه کسانی که در آزمون امروز اشتراک میکنند، به همه کسانی که امروز تشریف آوردند و بهاگذاری میکنند و اهل ایجاد، اهل هنر پیش از همه برای کار موفقیت و کامیابی ها آرزو می نمایم. آزمون مبارک. در حقیقت هم شرکت در لایحه پروین امکان فراهم آورد که اشتراکچیان آن در جاده صنعت قدم خود را استوار کرده در دیگر لایحه ها نیز اشتراک نمایند. واقعا غالبانی لایحه ما اینچنین در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطنی عزیز من لایحه های سنترال ایژا گوت تالنت و وست голос دلفیسکی ایگری казахская романсиада شرکتی فعالانه داشتند. در حقیقت هم چنین است و عین زمان محمد جان زویدов غالب لایحه امساله ما دانشجوی کالج صنعت شهر خوجند به نام صادرخان حافظ در ژانر سرایندگی با اجرای سرود اوفر صوتی کلان این گفته ها را تصدیق خواهد کرد. ماهینه نورова غالب دیگری شو برنامه ما نورس با استعداد از شهر پنجکند تحت این موسیقی میرقصد. سخن
است و بس گوش شنیدن از من چهره ننمودن و دل بردن و دوری از تو ستم و جبر و جفای تو کشیدن از من ستم و جبر و جفای تو کشیدن از من هر طرف چیل و گناه زود گذشتن از تو هر طرف چیل و گناه زود گذشتن از تو از قفای تو به هر کوچه دویدن از من از قفای تو به هر کوچه دویدن از من دلبری از تو و مهر از تو و تمکین از تو انتظار سری راهی تو نشستن از من یارم یک اشارت به من از گوشه ابرو از تو یک اشارت به من از گوشه ابرو از تو زیر دندان لبی تحسین گزیدن از من زیر دندان لبی تحسین گزیدن از من یک اشاره به من از گوشه ابرو از تو آی زیر دندان لبی تحسین گزیدن از من یار یارم قربانت منم دل به تاراج غمت بردنی نازیم از تو دل به تاراج غمت بردنی نازیم از تو همچون مرغی به هوای تو پریدن از من همچون مرغی به هوای تو پریدن از من ҳоло барои супоридани диплом ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа академик абдуҷаббор раҳмонзода даъват карда мешавад. марҳабо ба ғолибон диплому ҷоиза аз телевизиони баҳористон ва ҷамъияти масъулияташ маҳдуди рӯхом телевизорҳо аз телевизиони баҳористон шириниҳо аз маркази савдои ашан ҳамчунин маҷмӯи ороишоти занона аз ширкати тоҷик кристалл ба маҳина нурова супорида мешавад.
از نام شما نیز تبریک میگیم. مبارک باشد. من خیلی خرسند هستم که امروز غالبی آزمونی پروین می باشم و منتداری خود را به استادم به پدر و مادرم می رسانم. آزمونی پروین به من فایده آورد که بسیارتر من مشق کرده کوشش نموده سرودهای نو به نو ایجاد نمودم. محض آزمونی پروین بود که من باز هم موفق شدم و معرفی شدم و تمام مخلصان ما را میشناسند. من میخواهم در آینده معلمه رقص شده با خلق وطن خود خدمت کنم. یکی از سرودهایی که به دل مردم نشسته است این سرود نوری من می باشد که به غزل جلال‌الدین بلخی یوری لیادف آهنگ بسته است. در مراسمی امروزه باشد این سرود را مهرانگیز تغایب می سراید. واقعا برای اجرای این سرود سبکی خاص لازم است و تا کدام اندازه از عهده اجرایش این سرود برآمدن مهرانگیز را عین زمان خود شما بهاگذاری میکنید. اینک سرود نوری من در اجرای مهرانگیز تغایب پذیرا باشید. ای یاری من، ای یاری من، ای یاری به زنهاری من، ای هجر تو دلسوزی من، ای لطفی تو غمخواری من، ای جانی من، ای جانی من، سلطانی من، سلطانی من، دریای بی پایانی من، بالاتر از پنداری من، ای نور
супоридани дипломи ғолибият, ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба ин саҳна раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон академик Саид Нуриддин Саид даъват карда мешавад. ва ҳамзамон директори генералии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рӯхом Муфарраҳ Муҳаббатов даъват карда мешаванд. марҳабо. навраси боистеъдод аз ноҳияи Данғара ғолиби шоу барномаи озмунии Парвин. ба меҳрангез диплому ҷоиза аз телевизиони Баҳористон ва ҷамъияти маҳсулияташ маҳдуди рӯхом, телевизор аз гимназияи Кафолат, шириниҳо аз маркази савдои Ашан, ҳамчунин маҷмӯи ороишоти занона аз ширкати Тоҷик Кристалл тақдим мегарданд. бори дигар муборак бошад. беҳтарин суруди солҳои ҷавонии насли мо ҳастем. апай муқаддас набиева хонда буданд, бисёр хуб иҷро карданд. ояндаи ин ҷавон нек аст. ман боварӣ куллӣ дорам. барои чунин ҳунар изҳори миннатдорӣ ва ташаккур ва табрик мегӯям. саломат бошед. ман аз даври аввал ки то ин ҷониб иштирок намудам, бисёр ҳам дӯстони нав пайдо кардам. бисёр ҳам як озмуни ҷолиб барои наврасон буд. ман хеле хурсандам ки ғолиб омадам ва мехоҳам ки дигар наврасон ҳам ба озмунҳо рафта ҳунари худашонро нишон диҳанд. ҷавонӣ ширинтарину гуворотарин ва хотирмонтарин айёми зиндагист. ҷавонӣ айёми сабзидану шукуфтанҳо. ва чӣ тавре ки Аюб қайд карданд, ҷавонӣ як хусусияти хоси худро дорад ки шахс бесабаб метавонад дар ин айём шод бошад ва пайдарпай метавонад ба ин айём баргардад, албатта бо шунидани сурудҳо. ва маҳз ба ҳамин хотир оҳангсози машҳур Сироҷиддин Ҷураев оҳанги завқи ҷавониро эҷод намудааст. ва айни ҳол ҷавонони хушбахти замон Ғиёсиддин Ҷураев, Муҳаммадалӣ Машрабов ва Муҳаммаҷон Ёров ки ҳар се ҳам аз шаҳри Душанбе ҳастанд, бо завқи ҷавонии худ оҳанги завқи ҷавониро иҷро мекунанд. пешвоз мегирем.
барои супоридани дипломи ғолибият, ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муини ва директори генералии маркази тиҷоратии Душанбе мол Амрулло Қудратзода даъват карда мешаванд. бо қарсакҳо пешвоз мегирем. ба ғолибон диплому ҷоиза аз телевизиони Баҳористон ва ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Рухом, телевизорҳо аз маркази тиҷоратии Душанбе мол, шириниҳо аз маркази савдои Ашан супорида мешавад. арзанда ҳастанд. тамоми он наврасону ҷавононе ки дар даври финалии шоу барномаи телевизионии Парвин ғолиб гардиданд, аз номи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахусус аз номи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ самимона шодбош намуда ба корҳои минбаъдаи онҳо дар ҷодаи ҳам муаррифии кишвару миллат дар санъат ва ҳам дар корҳои шахсияшон барору комёбӣ таманно дорам. бори дигар муборак бошад. бовар мекунед ман ва ҳамроҳи дӯстонам вақти ҷоизагирӣ бениҳоят хушҳол шудем ки аз мобайни 600 нафар мо ғолиби озмуни шоу барномаи Парвин шудем ки тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон моро акнун мешиносанду ҳам медонанд. пеш аз баромад кардан бо кафгӯбиҳо истиқбол гирифтанд ва ҳатто дар вақте ки оҳанг сар шуд ва мо ба навохтан шурӯъ намудем, дар он ҷо низ кафгӯбиҳо карданд ва ин ба мо хеле рӯҳ баландкунанда. аз даври якум мехостам ки дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявӣ ҷои аввалро сазовор гардам ва ман хеле хушҳол ҳастам ки дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Парвин имрӯз сазовори ҷои муайян гаштам. биёед аз Фараҳноз пурсон мешавем ки ба ҷуз барандагӣ боз аз иҷрои кадом амалҳо шумо мебароед? ман ҳунарҳои зиёд дорам. Масалан, ман камкам суруд мехонам, ба шарте ки ҳеҷ кас набошад. чаро? барои чӣ? намехоҳӣ ки туро ҳамагон бишносанд ҳамчун ситора? албатта ман ситора шудан мехоҳам, вале системаи шунавоии тамошобинонро осеб додан намехоҳам. барои ман намесароӣ? агар хоҳӣ барояд сароям. на, хубтараш насаро. чуноне ки худат гуфтӣ, овозат на он қадар хуб аст. вале ман барои чӣ инро пурсон шудам? барои он ки ғолиби навбате ки айни замон рӯи саҳна мо ӯро даъват мекунем, ба ҷуз оне ки садои хело ҳам қавӣ дорад ва аз иҷрои сурудҳои дар жанри гуногун баромада метавонад, ҳамзамон ҳунарманди сирки давлатӣ ва театри давлатии лухтаки шаҳри Душанбе буда аз иҷрои амалҳои акробатӣ ба хубӣ мебарояд. ман фаҳмидам Аюб, ту ба фикрам Хайрулло Муродзодаро дар назар дорӣ. агар чунин аст, бовар кун, ман ба ҳунари ӯ қоилам. воқеан маҳз Хайрулло аст ва ман бовар дорам ки пас аз баромади Хайрулло тамошобинон низ ба ҳунари вай қоил мешаванд. инак Хайрулло Муродзода бо суруди Доли Партон I will always love you баромад мекунад. дирижёр Ҷаннат Ҳусейнзода пешвозашон мегирем. If I should stay, I would only be in the way, so I go
time think of you every step up the way. And I will always love you. Will always love you. My darling, you. Bittersweet memories. That is all I'm taking. We know. So goodbye. Listen, cry. We both know I'm not what you dreamed of. And I will always love you. Will always love you. I hope life treats you kind, and I hope we have on you. We know, and I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. ҳоло бошад барои супоридани дипломи ғолибият ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба хайрулло муродзода раиси иттифоқи композиторони тоҷикистон амирбек мусоев ва арбоби ҳунари тоҷикистон ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии тоҷикистон убайдулло раҷабов даъват карда мешавад. ба хайрулло диплому ҷоиза аз телевизиони баҳористон ва ҷамъияти маҳсулияташ маҳбуби рӯхон телевизор аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе шириниҳо аз маркази савдои ашан супорида мешавад. хайрулло арзанда аст, зеро аз наврасоне буд ки голҳои зиёдтаринро дар мавсими охирини шоу барнома гирифта буд. ман ҳайрон мешавам аз ин ҷавонои боистеъдод ки ҳоло ҷавонанд, аллакай ба дили мову шумо роҳ ёфтанд. ман орзу мекунам ки инҳо муаррифгари тоҷикистони азизи мо дар миқёси ҷаҳонӣ шаванд. ташаккури зиёд. дӯстони гиромӣ, аз номи раёсати иттифоқи композиторони тоҷикистон ба хайруллоҷон, ба ин ҷавонон наврасон, онҳое ки ғолиб баромаданд, муваффақиятҳои бузурги эҷодӣ дар оянда хоҳонем. муборак бошад. ташаккури зиёд. саломат бошед. من از سال 2016 هست که میخوام که در این آزمون اشتراک کنم. راستی امروز بهت هیجان بسیار بود، بهت ترس در دل بود، چون که امروز مراسم ҷоизасупории شو برنامه озмунии پروین است. به نهایت خرسند هستم که با این مراسم آمده رسیدم. بعد از این قدر دستاوردها البته میخواهم که سراینده شوم، سراینده محبوب. امسال با کنسرواتوریای ملی جمهوری تاجیکستان به نام طلبکوجا ستار حجت‌هایم را سپرده ایستادم و میخواهم که در همین کنسرواتوریا در شعبه آوازخوانی اکادمی تحصیل را دوام دهم و باز هنر خود را صیقل داده در صحنه‌های کلان
берун аз ҷумҳурии тоҷикистони худро муаррифӣ намоям. имрӯз парвин саросар аз истеъдодҳост ва мо ҳамзамон меҳмон дорем. ӯ кӣ бошад? меҳмони имрӯзаи мо ҳунарпешаи хеле ба дили мову шумо наздик, овозхони шинохта Нозияи Кароматулло. пешвоз мегирем Нозия бонуро. марҳабо. Dili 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 mane, jona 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 mane, yora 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 mane. Dili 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 mane, jona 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 mane, yora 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 mane. Ey yor ziro zidi dor zino zidil dor nayi khabar dor. Doim yodi tu doram dilam intizor dilam intizor. Jona jona mane, yora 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 mane. Dili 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 mane, jona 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 mane, yora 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 mane. Şeker şeker nigahi tu şarar şarar mabodo biravi ey derin tizo şami aşıkana işki mafasana ta abad batuyam cavidana bu nigah nihani harfi mehrabani bahri man kisa mekhani bigu medoni va man memoni va fodo Jona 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 mane, yora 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 mane. воқеан ҳам шоу барномаи озмунии парвин наврасону кӯдаконро аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ба ҳам овард. ғолибони навбатии озмун ки айни замон ба саҳна мебароянд аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон омаданд ва новобаста аз оне ки онҳо хурдсоланд дар даври ниҳоии шоу барнома рақси воқеан ҳам зебо ва ҷаззоберо пешниҳоди ҳайати доварон гардониданд. маҳорати ҳунарии онҳо бошад доварону тамошобинон ва мо дастандаркорони барномаро дар ҳайрат гузошт. ҳанӯз дар аввали намоиш мо қайд карда будем ки мусиқӣ пайвандгар аст ва рақси дунафарии ин кӯдакон гуфтаи моро тасдиқ мекунад. бале, зеро дар даври аввали лоиҳа онҳо дар алоҳидагӣ мерақсиданд. ҳоло бошад бо пешниҳоди доварон ҳардуи ин хурдсолони соҳибистеъдод дар якҷоягӣ хоҳанд рақсид. ва ин рақс онҳоро муваффақ гардонид
то андозае ки мо имрӯз номи онҳоро ҳамчун ғолибони шоу барномаи озмунии телевизионии ҷумҳуриявии Парвин барои шумо муаррифӣ мекунем. Ангелинаи Асрор ва Меҳрангез Мамадазизова бо рақси дугонаҳо пешвоз мегирем. ҳоло барои супоридани дипломи ғолибият, ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна муовини раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Хайринисо Юсуфӣ ва директори ширкати Тоҷик Кристал Умедҷон Абдураҳмонов даъват карда мешаванд. ба Ангелина ва Меҳрангез диплому ҷоиза аз телевизиони Баҳористон ва ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Рухом телевизор аз телевизиони Баҳористон, ҳамчунин маҷмӯи ороишоти занона аз ширкати Тоҷик Кристал, шириниҳо аз маркази савдои Ашан супорида мешаванд. Ангелина, марҳамат, тӯҳфаҳои худро бигиред. از کل هنرهای نفیسه که اهل بشر را مسخر کرده است، صنعت رقص جایگاه بس خجسته دارد. خاصه
وقتی که طفلان می‌رقصند اقبال و سعادت وطن عزیزمان روشن‌تر رونما می‌شود. با آرزوی پیروزی جاودان، توفیق و بلندگی و آینده نصرت‌های پرشکوه آینده این دو غنچه نوافشا بار دیگر اظهار تهنیت و فراخوالی میکنیم. تشکر زیاد. بسیار هم یک محفل زیبا. شرکت تاجیک کریستال همه وقت آماده است که چنین محفل ها را سرپرستی می‌کند. من خیلی شادم که در دور نهایی اشتراک نموده سزاوار جای نمایان گردیدم. منتداری خود را به پرزیدنت مملکت و تشکیل کنندگان این آزمون بیان می نمایند که برای ما چنین شرایط همه طرفه مهیا کردند. چنانه که خود شما آگاهی دارید، شو برنامه آزمونی تلویزیونی پروین از روی 3 ژانر برگزار می‌گردد. بله، وکال، نوازندگی و رقص. ولی این نامیناسی‌ها در نوبت خود دایره خیلی وسیع دارند. البته برای مثال اشتراکچیان ژانر وکال برای داوران در دورهای گذشته از روی ژانرهای 6 مقام، فلک، استرادا، سرودهای خلقی و حتی اکادمی پیشنهاد می‌کردند. واقعاً و نفری که این زمان ما او را بالای صحنه دعوت می‌کنیم، غالب نوبتی شو برنامه آزمونی پروین در ژانر اکادمی سرود مشهوری را می‌سراید. اگر برای بعضی ها سراییدن سرود در این ژانر مشکل باشد، پس برای قابل جان صالحوف سراییدن سرودها در ژانر اکادمی نه مشکلی بلکه فرح می‌آورد. اینک قابل جان صالحوف با سرود تورنا از سورنتو، متن جنباسیتا د کورتیس، آهنگ ارنستو د کورتیس، دیریژور جنت حسین زاده استقبال نگیریم. Quanto è bello, ispira tanto sentimento, come tu chi tiene in mente, casciatato fai suonare. Guarda qua che sto giardino, senti sti sciurre arance, profuma così fino, dinto corre se ne va, e tu dici parta Dio, t'allontana da sto corre, da sta terra dell'amore, tieni o cuore non torna. Tesoro tiene in fondo, chiacchierato a tutto buono, nulla visto come ca. Guarda attorno sti sirene, che te guarda non cantate, e te vogliono tanto bene, te volessero basare. Parta Dio, t'allontana da sto corre,
дипломи ғолибият, ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна муовини аввали вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Назариён Обид Одилзода ва мудири бахши кадрҳои ширкати қаннодии шоколаде Ольга Гинахович даъват карда мешавад. Марҳабо! ба қобилҷон диплому ҷоиза аз телевизиони Баҳористон ва ҷамъияти маҳсулияташ маъмули рӯҳон телевизор аз сеҳри қаннодии шоколадия супорида мешавад. қобилҷонро табрик мекунем бо кафкубиҳо. бинандагони гироми, ҳар як иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин арзандаи кафкубиҳои шумост. Аз инро дареғ намедорем. муборак бошад. ба ҳамаи ташкилкунандагони ин озмун бурдбориҳо, муваффақиятҳо ва парвозҳои баландро орзу дорам. муборак шавад. ташаккури зиёд. ман хеле хушҳол ҳастам ки ғолиби озмун гардидам ва сипоси бепоёни худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон мерасонам ки чунин шароитҳоро барои мо ҷавонон муҳайё мекунанд. албатта маҳз лоиҳаи Парвин буд ки ба мо тамоми имкониятҳоро фароҳам овард ки мо ҷавонон дар дигар озмунҳои бо нуфузи ҷумҳурӣ ва берун аз он иштирок мекунем. медони Аёб, нафаре ки айни замон рӯи саҳна меояд боиси рӯзноманигор шудани ман мебошад. чӣ хел? яъне айни замон болои саҳна нафаре аз волидон ва ён ки устодони ту баромад мекунанд? Не Аёб, ту хато мекунӣ. ин нафар ҳамагӣ 9 сол дорад ко. ман пай бурдам. ин духтарчаи хурдакак аз жанри рақс аст, ҳамин тавр не? Не Аёб, ман ба ту як кӯмак мерасонам. марҳамат. вақте ки ман дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе таълим мегирифтам, аз дидани ин кӯдаки соҳиби истеъдод завқи эҷодиам омаду хостам дар борааш мақолае нависам. ҳамин тавр пас аз ба чоп баромадани мақола ман хостам то роҳи худро дар ҷодаи журналистика идома диҳам. ин навбат ҳатман пай бурдам. дӯстон, навбати ҳунарнамои Абубакр Отахонов фаро расид. бояд гуфт ки Абубакр ҳанӯз аз синни 3 солагӣ ба навохтани таблак машғул аст ва ҳамзамон аз ҳамон вақт инҷониб Абубакрро бибияш ва устодаш Наимҷон Рӯябов бо дастаи навозандагони маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ҳамраҳӣ мекунанд. ин лаҳза маҳз баромади онҳо сурат мегирад. Абубакр ва дастаи навозандагони маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе. бо қарсакҳо пешвоз мегирем. марҳамат.
таҳти қарсакҳои шумо абубакрро табрик мекунем ва барои супоридани дипломи ғолибият ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна муовини аввали вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон муҳаммад довуд саломиён даъват карда мешаванд. ба абубакр диплому ҷоиза аз телевизиони баҳористон ва ҷамъияти масъулияташ маҳдуди рӯҳхоб, телевизор аз ширкати тоҷикон ҳолидей, шириниҳо аз маркази савдои ашан супорида мешаванд. بگذار در هوای صاف و بی‌غبار کشور عزیزمون همیشه طبل چنین جوانان طنین انداز باشد و صلح و امنیت از صدای طبل اینها به خاندان هر یک تاجیک برسد. مبارک شود. تشکر به مسئولین این آزمون. خرسند بودم که در همین آزمون همه تالار با پا میخیزه. خب тамошобинони азиз, иштирокчии навбатии мо ҳамагӣ 9 сол дорад ва тарзе навозишро анҷом дод ки воқеан ҳам тамоми толор ба навохтани абубакрҷон қоил шуданд ва кафкӯбӣ карданд. Ман барои шумо барор мехоҳам ин ҷоизаатон муборак бошад. Дар озмунҳои дигари шабакаи баҳористон иштирок мекунед? Бале. Рост иштирок дидед? Бале, иштирок мекунам. Саломат бошед. Барои шумо барор. акнун биёед ғолиби навбатиро барои шумо эълон мекунем. аммо фараҳноз куҷо шуда бошад? با یاد تو من آب میشوم شبها فقط اوهو фараҳноз, магар ин суруд аз кинофилми хати парвоз нест? бале дуруст мегӯӣ. бовар кун, ин сурудро ман хеле зиёд дӯст медорам. ин тавр бошад, давомашро гӯш кун. не лозим нест. бигзор сароидани сурудро ба худи сарояндагон супорем. чӣ ту гуфтан мехоҳӣ ки ҳунармандони филми ҳунарӣ хати парвоз ба барномаи мо омаданд? не фараҳноз, якчанд ғолиби шоу барномаи озмунии Парвин суруди филми хати парвозро бозхонӣ карданд ва айни замон онро ба шакли попурӣ манзури мову шумо мегардонанд. ба саҳна басона одинаева аз ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ва шаҳоб қурбонов ки донишҷӯи донишгоҳи санъати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад даъват карда мешаванд. суруди хати парвоз. ва ёдрас мешавем ки сурудҳои мазкур ба матни абдусаломи деҳотӣ ва оҳанги абдуфаттоҳ одинаев эҷод шудаанд. آب می آرد سرودی باغ و صحرا هست در جان و دلی آشفته سودا می شتابم جانبی آن بختی فیروز برد می باشد مثالی یاری دلسوز باز دارد این دلم از عشق سرشار راز گوید آن بهار یک سنگ کوهسار راز گوید آن بهار یک سنگ کوهسار سنگی کوهسار رود میبارد همه از رازی عاشق روح میگیرد هوای و سازی عاشق شبا فقط هم
بودی کجا ای بی وفا، کردی به جانی من جفا، خونی دلم را ریختی، بین ما خودت کیف و صفا، خونی دلم را ریختی، بین ما خودت کیف و صفا. از بی وفایی گپ نزن، هستم به حال خویش من، بکن گریبانی خودت، بیهوده میگویی سخن، بکن گریبانی خودت، بیهوده میگویی سخن. حاجت نباشد بر بیان، از آن کی می باشد عیان، حاجت نباشد بر بیان، از آن کی می باشد عیان. زیستن با امید تو بود، آمد به ذوق من زیان، زیستن با امید تو بود، آمد به ذوق من زیان. ای بی وفای بی هنر، عهدم میدادی بر دیگر، رد کرده بودم من مرا، از رمزی تو خونی جگر، رد کرده بودم من مرا، از رمزی تو خونی جگر. کی دانی مطلوبی دلم، از نیتی خود به دلم، در رنگگذار زندگی تنها تو محبوبی دلم، در رنگگذار زندگی تنها تو محبوبی دلم. کردم وفایت را امید، بیمانی آخر با امید، کردم وفایت را امید، بیمانی آخر با امید. از تو مرادمی نبود، تغییر به جانی من رسید، از تو مرادمی نبود، تغییر به جانی من رسید. در جانی من تنها تویی، یک یاری به هم تا تویی، اول خبر یاب از دلم، داننده ای دل ها تویی، اول خبر یاب از دلم، داننده ای دل ها تویی. یادت کنم شام و سحر، نمان مرا خونی جگر، خواهی بدانی مطلبم، بی ما به چشمانم نظر، خواهی بدانی مطلبم، بی ما به چشمانم نظر. و حالا باشد برای سپاریدن دیپلمی غالبیت، جایزه و تحفه‌ها به صحنه رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عبدالله رحمانزاده دعوت کرده می شود. غالیبان را نیز به صحنه دعوت میکنیم تا اینکه تحفه‌های خود را بگیرند. مرحمت. به غالبان دیپلم و جایزه از تلویزیون بهارستان و جمعیت مسئولیتش محدود روخو، تلویزیونها از تلویزیون بهارستان، همچنین مجموعه آرایشات زنانه از شرکت تاجیک کریستال و بسانه و شیرینی‌ها از مرکز سودایشان سپاریده می شوند. همین طریق دیپلم و جایزه و تلویزیون و شیرینی‌ها بر شهاب قربان است. حاضرین ارجمند، من نیز از فرصت مناسب استفاده کردم میخوام از نام کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و با شبکه کودکان و نورسانمان بهارستان برای تطبیق چنین یک لایحه
изҳори сипосу миннатдорӣ намоям. фикр мекунам ки татбиқи чунин лоиҳа ва дарёфти чеҳраҳои нав ва тавассути чунин барнома муаррифӣ кардани ҳунари онҳо албатта барои тарғиби ҳам фарҳанги миллӣ ва ҳам тарғиби фарҳанги асили ҷаҳонӣ кӯмаки бевоситаи худро мерасонад. ҷоиза барои ҳамаи нафароне ки сазовори он гардиданд муборак бошад. саломат сарбаланд бошед. ташаккури зиёд. мо вақте ки бо ҳамроҳии ба санъат ба саҳна баромадем, ростӣ ман ба санъатро намедонам. дар дили ман ҳаяҷон буд. вақте ки дар айни хондан ман хеле ба ҳаяҷон дода шудам ва ҳаяҷони худро гум кардам. хеле хурсанд шудам ки ман ба финали Парвин баромадам. ман бисёр мехостам ки дуэт хонам ба ман ва ба санъат муяссар гардид ки дар шоу барномаи озмунии Парвин дуэт хонам. баромади мо хеле хуб буд. ман хурсанд аз он ҳастам ки оилаи мо инҷо иштирок доштанд ва барои мо ҳамагон кафкӯбиҳо заданд. ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз дар саҳна худро озод ҳис кардам ва кӯшиш мекунам ки дар озмунҳои дигар ғолиб гардам. лоиҳаи Парвин тавонист воқеан ҳам наврасони соҳиби истеъдодро аз гӯшаю канори ҷумҳурӣ ба ҳам орад. иштирокчии навбатӣ ки болои саҳна меояд аз ноҳияи ҷайҳун асту аз хурдсолӣ ба навозиши асбоби мусиқии турба шавқ дорад. имрӯз саидали носиров бо ҳамроҳи гурӯҳи навозандагони оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон оҳанги золанд эй сорбонро иҷро мекунад. қарсакҳои шумо барои иштирокчиёни мо нерӯ мебахшанд. пас қарс мезанем ва ёдовар мешавем ки дирижёр Ҷаннат Ҳусейнзода аст. марҳабо.
ҳоло барои супоридани дипломи ғолибият ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна директори муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон олим ҷонсолизода даъват карда мешаванд. инак ба саидали диплому ҷоиза аз телевизиони баҳористон ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рухом, телевизор аз бонки миллии тоҷикистон ва шириниҳо аз маркази савдои ашан тақдим карда мешаванд. миннатдорам аз озмуни телевизиони Парвин барои дарёфти чеҳраҳои нодир ки дар оянда санъати моро, фарҳанги моро ба аршҳо мерасонад ва махсусан аз шаҳру навоиҳои дурдаст. Ба ҳама ташаккур. Саломат бошед. ман хушҳол ҳастам ки дар лоиҳаи Парвин ғолибиятро ба даст овардам. аз худ боварӣ доштед ки дар шоу барномаи озмунии Парвин ғолиб мегардед? ман аз худ бовар надоштам, чунки сафи иштирокчиҳои озмуни Парвин бисёр буд. ман аз худ бовар надоштам ки ба финал роҳ меёбам. ман ба устодам Хаёлҷону Пайшанбе ташаккур мекунам, ба бибиҷонам, ба мухлисонам, ба падару модар, ба ҳама он нафароне ки касоне ки ба ман саҳми худро гузоштанд, ба онҳо ташаккур мегӯям. чӣ тавре ки гуфтем, иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ низ иштирок намуданд, албатта дастболо гаштанд. воқеан ва яке аз ин нафарон муҳаммадҷон раҷабов мебошад. муҳаммадҷон баъд аз аввали иштирок дар озмуни Парвин имкон пайдо намуд ки дар озмуни дигари ҷумҳуриявӣ Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок варзида ғолиб ояд. бояд гуфт ки муҳаммадҷон раҷабов хеле писараки боистеъдод аст ва мекӯшад дар ҳама ҷо пешсаф бошад. инак суруди навои дил дар иҷрои муҳаммадҷон раҷабов, матни Орзуи Соев, оҳанги Сафар Муҳаммади Рустам. пешвоз мегирем дӯстон, албатта бо қарсакҳо. سوی فردا را سپاری
ҳоло барои супоридани дипломи ғолибият, ҷоиза ва тӯҳфаҳо ба саҳна раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳилолби Қурбонзода ва ректори донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода Муҳриддин Низомӣ даъват карда мешаванд. ба Муҳаммадҷон диплому ҷоиза аз телевизиони Баҳористон ва ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Рухом, телевизорҳо аз ҷамъияти саҳомии кушодаи Телерадиоком ва ҳамзамон шириниҳо аз маркази савдои Ашан супорида мешаванд. ҳозирини гиромӣ, ман дар тақвияти суханҳои устодон ҳамаи шумоёнро бо инчорабинӣ табрику таҳният мегӯям ва ҳамзамон ба тамоми падару модароне ки барои тарбияи чунин фарзандон, барои устодоне ки чунин намояндагони санъати имрӯзаро тарбия намуда истодаанд ва онҳо муаррифгари санъату миллати тоҷик шояд ки дар арсаи ҷаҳонӣ шаванд. Мо ба ин умед дорем. азизи сипоси худро мерасонам. Муборак бошад, саломату сарбаланд бошед. Ташаккури зиёд муаллимаи азиз. Марҳамат. бо арзи салом, сараввал ба кумитаи телевизион ва радиошунавии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкили чунин як озмуни зебо ташаккур мегӯем ва ин баромади ҳунармандони ҷавон моло ба ояндаи дурахшони санъат умедвор мекунад. ҳамаи ишонро, ҳамаи ҷоизадоронро табрик мегӯям ва чун аксаран муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳастанд, ишонро баъди таҳсил барои идомаи таҳсил ва такмили дониши ҳунар ба муассисаи давлатии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода даъват менамоем. саломат бошед. мо ҳам садои дили ҳам навои дили ҳам, мо барои дили ҳам. саломат бошед муҳаммадҷон Раҷабов, ғолиби даври ниҳоии шоу барномаи озмунии Парвин. Табрик. Ташаккури зиёд. ҷоиза ва диплом муборак. Ташаккур. Ман каме дар ҳаяҷон будам, вале баромадам, сурудамро сар кардам, ҳаяҷон оҳиста-оҳиста гум шуд. Кафкӯбиҳо зиёд буданд, баланд буданд ё ин ки чӣ гуна буд? Кафкӯбиҳо хело зиёд буданд ва ман аз ин хело шод мебошам. дар даври ниҳоии шоу барномаи озмунии Парвин 34 нафар иштирокчиён аз гӯшаю канори ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. бале, ва бо боварии комил гуфта метавонем ки он нафароне ки имрӯз лауреати озмун нашуданду дар даври ниҳоии мо баромад намуданд, истеъдоди хуб доранд ва метавонанд дар озмунҳои сатҳи гуногун низ ширкат варзида даст боло шаванд. албатта, ва ин лаҳза биёед ҳар яки онҳоро ба ин саҳна даъват мекунем. барои супоридани ифтихорнома ва тӯҳфаҳо ба саҳна директори муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон Дилафрӯз Амирзодаро даъват мекунем. бояд қайд кард ки ба ин нафарон ифтихорнома аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ва аз ҷониби ширкати шоколадия шириниҳо тӯҳфа карда мешаванд. инак ба саҳна даъват мекунем Зулқаъда Қурбонова аз ноҳияи Фархор, Асадулло Ҷаборов аз ноҳияи Ёвон, Иброҳим Таваккалов аз ноҳияи Спитамен, Фаррух Раҳимов аз ноҳияи Файзобод, Самандар Ҳоҷиев аз шаҳри Душанбе, Абдунаби Абдувалӣ аз ноҳияи Ховалинг, Ойчеҳра Сангинова аз ноҳияи Спитамен, Сафаралӣ Ҷалилов аз шаҳри Ҳисор, Мусо Авдиев аз шаҳри Норак, Хусрав Зиёдуллоев аз шаҳри Душанбе, Матлуба Ашурова аз шаҳри Норак, Азиза Холова аз шаҳри Душанбе. ба иштирокчиён диплом аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ва ҳамзамон шириниҳо аз ширкати қаннодии шоколадия супорида мешаванд. қарсакҳои шумо.
اولی قدر همه شما رو با جنبستی آزمون پروین خوش آمدید میگیم. امروز ما بسیار سرفرازیم که اهل ایجاد تلویزیون بهارستان توانستیم 35 نفر سندوستان رو از تمام جمهوری تاجیکستان جمع آوریم. 15 نفر به گالا کنسرت راه یافتند، لیکن این نفرانی که در اینجا میبینید همه اینها غالب هستند، همه اینها بسیار ارزنده هستند و تا دور نهایی شو برنامه آزمون آمده رسیدند و از فرصت مناسب من استفاده برده میخواهم مینداری خود را برای توجه به واسطه و مخصوصی حکومت جمهوری تاجیکستان، توجه کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با ارکستر دولتی سیمفونی نزد دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، با تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالت بانام صدرالدین عینی، اینچنین با هیئت بانفوذ حکمان که همراه آنها ما استعدادهای نو را کشف کردیم و برای تشکیل کردن چنین کنسرت با ما کمک خود را دریغ نداشتن اظهار سپاس می نمایم. با همتون تشکر و غالبان را میگویم که غالبیت مبارک شود. سلامت باشید. ما به صحنه مهمانی نوبتی را دعوت میکنیم. خب این لحظه من از ایوب میخواستم پرسان شوم که مهمان نوبتی کیست؟ مهمان نوبتی ما آوازخوان انسامبل دریا امیرجان روزیف میباشند. با قرصک ها پیشواز میگیریم، سرود را گوش میکنیم، حلاوت میبریم. باری رنجی ملک با هم بردهیم، ضرب قسمت را پیا پی خوردهیم، تا بگردد روی ملت سرخ رنگ ما انار قلب خود افشردهیم. بحر قصر نام و ننگ آریا، پای ساز مستخوان دست و پا، افتخار ملتی فرخنده حالیسی سامانیان هستیم ما، در وفا پیوندی جان هستیم ما. راه دور همراه آمده، تا به ملک ما از چاه آمدیم، تا به ملک ما از چاه آمدیم. آتش ناموس ما را پخته کرد، گشت از نیک و بد آگاه آمدیم، گشت از نیک و بد آگاه آمدیم. بحر قصر نام و ننگ آریا، پای ساز مستخوان دست و پا، افتخار ملتی فرخنده حالیسی سامانیان هستیم ما، در وفا پیوندی جان هستیم ما. رنج ملک با هم بردهیم، ضرب قسمت را پیا پی خوردهیم، تا بگردد روی ملت سرخ رنگ ما انار قلب خود افشردهیم. بحر قصر نام و ننگ آریا، پای ساز مستخوان دست و پا، افتخار ملتی فرخنده حالیسی سامانیان هستیم ما، در وفا پیوندی جان هستیم ما، در وفا پیوندی جان هستیم ما.
موسیقی میتواند جهان را تغییر دهد، زیرا با شنیدن موسیقی به دل نزدیک هر یک شخص خود تغییر می‌یابد. موسیقی سرحد ندارد. آن زمانها و مکانها را تعیین نموده پیر و یا اینکه کهنه نمیگردد. موسیقی جوان نیست ولی عالم را از نو جوان می‌سازد. موسیقی آفرنده ستاره های زمینی است. امروز در این صحنه ستاره های نوین به هم آمده پروین گشتند. مقصد لایحه پروین نیز محض همین است: معرفی و راهنمایی نمودن نورسان و جوانان در جاده صنعت و موسیقی. این لحظه باشد برای اجرای سرود جنبستی ما همه اشتراکچیان شو برنامه آزمونی پروین را برای صحنه دعوت میکنیم. پروین، شعر نظام قاسم، آهنگ عالم جان سالزاده، پیشواز میگیریم. پروین، معرفگری استعدادهای نوین.
بود موسم نوبتی شو برنامه آزمونی تلویزیونی جمهوریوی پروین. لایحه پروین در آینده نیز معرفگر و راهنمای استعدادهای نورس و جوان خواهد بود. خیر تا بازدید. خوش آمدید.